канор задани толибони Бадахшон ҳам оғоз шуд. мавлавӣ Амунуддин кист ва мавлавӣ Наҷиби Роғӣ ба чӣ сарнавиште дучор омад? толибон як захирагоҳи муҳимоти мавлавӣ Амунуддин фармондеҳи қувваҳои ҳавоияшонро забт карданд. ин дар ҳолест ки қаблан фармондеҳони аршади ғайрипаштуни худро аз мансабҳои низомӣ барканор ва дар вазифаҳои мулкӣ муқаррар карда буданд. яке аз афроди наздик ба Қори Фасеҳуддин, сардори ситоди куллии вазорати дифои толибон, ба хабарнигори Сомонаи Сангар иттилоъ дод, ки гурӯҳе аз нерӯҳои толибон як захирагоҳи муҳимоти марбут ба мавлавӣ Амунуддин Мансурро дуруст пеш аз вулусволии Кишми вилояти Бадахшон кашф ва забт карданд. афроди толибон 4 автомобил муҳимот назири норинҷакандозҳо, силоҳҳои русиву амрикоии Калашников, М4, М16 ва ғайраро, ки марбут ба ин мақоми толибон буданд, дар рӯстои фарҷағониҳои вулусволии Кишм мусодира карда бо худ ба Файзобод, маркази Бадахшон, интиқол доданд. Амунуддин ба афродаш дастур додааст, ки ҳеҷ мухолифате аз худ нишон надиҳанд, гуфт манба. мавлавӣ Амунуддин фармондеҳи нерӯҳои ҳавоии вазорати дифои толибон мебошад. мавлавӣ Амунуддин яке аз фармондеҳони матраҳи толибҳо дар Бадахшони Афғонистон аст, ки баъди ба қудрат расидани онҳо волии ин вилоят таъин гардид, аммо 2 моҳ нагузашта барканор шуд. ӯро муовини фармондеҳи гарнизони Мазори Шариф, ҳоло сипоҳи 209 Алфатҳ Собиқ Шоҳин таъин карданд, аммо ҳеҷ гоҳ сари вазифа ҳозир нашуд, зеро ин вазифаро лоиқи худ намедонист. мавлавӣ Амунуддин ба Кобул ва сипас Қандаҳор рафт ва бо калонҳои иморат мавзӯъро ба миён гузошт, аммо касе ба ӯ таваҷҷӯҳ накард. ӯ ба зодгоҳаш вулусволии Вардуҷ баргашта, байрақи ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон таҳти роҳбарии Аҳмад Масъудро боло кард. раҳбарони толибҳо аз ин кори ӯ ба ташвиш афтода, шахсан Мулло Яқуб, вазири дифоъ, ва Қори Фасеҳуддин, сардори ситоди кулли вазорати дифоъ, низ Вардуҷӣ ба Бадахшон омада дар Баҳорак ҷаласа карданд. вай пас аз ин хомӯш шуд. мавлавӣ Амунуддин дуввумин мансабдори тоҷик ва бадахшӣ дар вазорати дифои толибҳо пас аз Қори Фасеҳуддин аст, аммо ба назар мерасад, ки ба далели тоҷик будан салоҳияти онҳо салб, худ ва афродашон ба тадриҷ халъи силоҳ мешаванд. толибон аз ин роҳ фармондеҳони ғайрипаштунро халъи силоҳ ва салоҳият мекунанд. таи 10 рӯзи ахир як теъдод аз фармондеҳони матраҳи ғайрипаштуни толибон аз вазифаҳои худ барканор ва дар вазифаҳое таъин шуданд, ки онҳоро аз амалиёти ҷангӣ дур медорад. ба гунаи мисол Қори Салоҳуддин Айюбӣ, фармондеҳи аршади толибони узбек, ки муовини қулли урдуи 203 Тундар буд, муовини вазорати эҳё ва инкишофи деҳот таъин шуд. мавлавӣ Атоуллоҳ Умарӣ, фармондеҳи узбектабори қулли урдуи 209 Фатҳ дар шимол низ барканор ва муовини лоҷистик ё бахши хоҷагии вазорати дифоъ муқаррар гардид. ҷолиб ин аст, ки ба ҷои ӯ мавлавӣ Амирхон Ҳаққонӣ, узви аршади шабакаи Ҳаққонӣ омад. ҳамчунин ҳоҷи Молихон, яке аз хешовандони Сироҷуддин Ҳаққонӣ, вазири дохилаи толибон ва раҳбари шабакаи Ҳаққонӣ, муовини Қори Фасеҳуддин, сардори ситоди кулли вазорати дифои иморати исломӣ таъин шуд. ин таъинот дастҳои Қори Фасеҳуддини тоҷикро низ хоҳад баст ва аз ӯ ибтикори амалро хоҳад гирифт. қаблан Махдуми Олим, яке аз фармондеҳони матраҳи толибони узбек, низ боздошт шуда буд. ӯ ба ҷосусӣ ба нафъи ҳукуматҳои қаблӣ ва Амрико муттаҳам мешавад. мавлавӣ Наҷиб, як фармондеҳи аршади толибони тоҷик, ки дар Бадахшон нерӯи азиме дорад, аз ҳамон оғози ба қудрат расидани толибон дар Кобул нигоҳ дошта мешавад. ба ӯ иҷоза намедиҳанд, ки ба Бадахшон баргардад. дар натиҷа, бино ба иттилои хабарнигори Сангар, ҷангиёни ӯ ба далели нагирифтани маош сафи толибонро тарк мекунанд. аз ҷумла ҳафтаи гузашта 25 толиби рӯстои Калури вулусволии Роғистон сафи толибонро тарк карда, бо силоҳҳои дастдоштаи худ ба хонаҳояшон рафтанд. вазъи Бадахшон, ки дар қиёс бо манотиқи дигар амн буд,
низ ноором мешавад. 2 рӯзи қабл дар дохили фармондеҳии полиси вилоят байни толибони ҷурм ва яфтал даргирӣ сурат гирифта. Дар натиҷа 4 касашон маҷрӯҳ шуданд. ҳамон бегоҳ дар чаҳорроҳаи дашти шуҳадои маҳаллаи шаҳри ҷадиди Файзобод, маркази Бадахшон, як мошини рейнҷери толибон инфиҷор дода шуд, ки дар пайи он 4 нафар кушта ва бақия сарнишинон захмӣ шуданд.